Чӣ гап шуд? Ман рафта бинам. Ҷаноб, шумо хубед? Маро гузоред! Оро бароред! Тезтар бароред! Чиро, ҷаноб? Намебинӣ? Ҷасади каппи калонро намебинӣ? Ин чӣ хел ба ин ҷо омадааст, ҷаноб? Беақло! Ин саволро ман бояд ба шумо диҳам! Аз куҷо донам? Бароред инро! Бароред! Итоат, ҷаноб. Истед, истед! Як дақиқа, як дақиқа. Ҳамон ҷо монед. Кас ҳам бояд ин разолатро бинад. Фиғонаш ҳама ҷоро фаро гирифт, Собит. Мумкин тагашро ҳам тар карда бошад. Ӯро девона мекунам, Собит, девона. Аз мурдан ҳам бадтар мешавад, иншоалло. Ҷиннӣ мешавад, ҷиннӣ. Кам кардем. Баъд аз ин донад, ки дар паси сараш нафас мекашем. Донад, ки аз ин пас оромӣ надорад. Сабр кун, Собит. Ҳоло нав сар кардем. Қассоси падарамро оҳиста оҳиста меситонам. Ба хонаам даромаданд. Бас набуд, ки то хонаи хобам даромаданд. Боз бо як ҷасад. Ором шавед, ҷаноб. Чӣ хел ором шавам? Агар маро мекуштанд чӣ? Ё даромада буқӣ мекарданд чӣ? Касе ки кардааст дарҳол ёбед, вагарна ман ба шумо ин дунёро танг мекунам. Чӣ ҳайрон истодаед? Равед, кобед! Кӣ ба хона даромадааст? Ёбед! Итоат, ҷаноб. Вазъият бад нашуда бояд равем. Ҳозир ҳамаашон дар он ҷо ҷамъ мешаванд. Меравем. Чӣ хабар? Ҷаноб, як мошин бо суръат аз ин ҷо рафт. Ду нафари моро паронданд. Онҳоро ёбед. Ба полис молис овора нашавед. Ду ҷасади дигарро аз боғча ёфтем. Ҳаминаш намерасид. Ҷаноб, хеле мутаассирам. Инро дидӣ? Дар охир ба хонаамон даромаданд, ба макони маҳрамам. Ҳамаатон хобед. Барои чӣ ҳастед? Гап зан, пекас! Ту барои чӣ ҳастӣ? Шахсоне ки ин корро кардан ҳатман меёбем. Кор шуда кунун? Ёбӣ чӣ мешавад, наёбӣ чӣ мешавад? Нигоҳ кун, ҳама чизамон маълум мешавад. Зарбаи охиронро занем гуфтам. Ҳар рӯз зарбаи нав мехӯрам. Ҳар рӯз дар саҳифаҳои аввали рӯзномаҳо дар хонаам ҷасадҳо мебароянд. Ба ман чун ба одами мурда муомила мекунанд. Аз даъво маъво гузаштам. Ба наздикӣ либосҳои тагамон дар рӯзномаҳо мебароянд. Ҷаноб, калобаамон ба бозор бояд, ин сабаби андеша нест. Чӣ хеле ки мегӯянд, аҷали саг ки расид дар девори масҷид мешошад. Инҳоро ҳам аҷалашон расидааст. Миник, магар мо ягон ҷое ба масҷид монанд дорем? Гапи масҷид пасҷидро бо мисол ҳам ба забон нагир. Шумо намефаҳмед, ки инҳо аз аҷалу аз марг наметарсанд. Фаҳмидед? Маро таҳқир мекунанд. Ба мисли ҷин ба хонаамон медароянд. Биёеду чӣ қадар ҷасур буданашонро бо чашмонатон бинед. Дидӣ чӣ қадар ман ба ту боварӣ доштам? Оқибаташ чӣ шуд? Ана аҳволи одами боваринокат. Кушо. Худоё, худовандо! Даҳшатовар! Худоё! Йигит, акнун бигӯ Миник, андеша кардан лозим ё не? Мисли гуфтаатон будааст ҷаноб, хонаатон ба хонаи ҳизбулваҳшат табдил ёфтааст. Агар заминро кобем, эҳтимол дигар ҷасадҳо ҳам бароянд. Ин кори ғайриимкон. Одамон Йилдирайро медоранд, бо шиканҷа мекушанд, баъд ҳамроҳи ҷасад ба ин ҷо меоранд. Посбонҳоро кушта то ба утоқи хобатон меоянд. Баъд бе ягон монеа аз ин ҷо баромада мераванд. Даҳшатовар аст, мефаҳмед? Ин ишораҳоятонро як тараф гузоред. Ман тахмин карда метавонам, ки ин кори кист. Дар ин ҷо лотерея бозӣ намекунем, Пикас. Тахминҳоятро бо худ гузор. Ба ман шахси кардаро ёб, сарашро наздам гузор. Ман ҳам ин сарро дар пешам гузошта ба чашмонаш нигоҳ кунон хӯрок хӯрам. Фаҳмидӣ? Ба хотир овардам. Ин саҳна дар як филм буд. Одам аспи дӯстдоштае дорад. Сардори мафия сари аспро бурида ба болини одам мегузорад, метарсонад. Чӣ хел метарсонанд? Яъне дар ҷои мехостагиамон дар вақти хостаамон мекушем. Чӣ сафсата мегӯӣ, Миник? Чӣ сафсата? Ҳоло вақти нақли филм аст магар? Бубахшед ҷаноб. Марҳамат. Лаббай. Чӣ ҳол дорӣ, Буздил? Ларзидани дилат тамом шуд? Инро ту кардӣ, Амиршер. Оё касе мисли ман ба ту нафрат дорад, писагор? Қасам мехӯрам, ки дилатро канда мепазаму бо як шиша шароб бо кайф шалаб шулуб карда мехӯрам. Ҳар гуна гӯштро бо шароб намехӯранд. Ҳоло ҳам аз тарс ба худ наомада сафсатаҳо мегӯӣ, писагор. Гӯш кун, Буздили палид, аз ин пас то мурданат тарсидаву ларзида зиндагӣ мекунӣ. Дар ҳар нафасат маро ба хотир меорӣ. Фаҳмидӣ? Он забонатро канда ба сагҳо медиҳам. Дар кӯча аз пайат мешавам, дар хона туро таъқиб мекунам. Вақте дар ҷойгаҳ хобиданат ба ҳеҷ чиз сарфам нарафта, мебинӣ ки мағзи сарат пош хӯрдааст. Аблаҳ, ҳангоми аз гулӯят фавора задани хуни ҳаромат ба чашмони ман менигарӣ, писагор. Девона, ваҳшӣ, одамхӯр! Ин суханонатро ҳамчун таъриф қабул мекунам. Туро ҳам мисли падарат нест мекунам. Писагор, писагор, маро, маргатро интизор шав, писагор. Вақти дилхоҳ дар ҷои дилхоҳам ҷонатро мегирам. Писагор, як бор не, 1000 бор мекушамад, 1000 бор, мефаҳмӣ? Ин ҳарифро мехоҳам. Ҷасади пур аз сурохи ӯро дидан мехоҳам. Киро дар назар доред ҷаноб? Кӣ мешуд? Йигитро. Инро ӯ кардааст. Ҷаноб, худро маҳв кардед. Истед, ёрӣ расонам. Равед, дур истед. Ҷаноб, ҳолатон хуб нест. Монед ёрӣ расонам. Намехоҳам. Чаро аз уҳдааш намебароем, Пикас? Чаро халос намешавем аз йигит? Чаро, чаро аз уҳдаи як кор набаромадед? Ба шумо ҷасадашро меорам ҷаноб. На дертар аз пагоҳ ваъда медиҳам, меорам. Фаронсавиҳоро ҳеҷ намефаҳмам. Ин аз куҷо ба сарат омад? Надонам. Шароб маро мегӯ, писагор. Шароб аз он ҷо омадааст. Фаронсавиро медонӣ? Не. Ин хел бошад нафаҳмиданат табиист, Собит. Инро ҳеҷ фикр накарда будам. Йигит, сари буридаи малика ба назарам меояд. Ба ту бо ки ишқбозӣ карданро мефаҳмонам, баъд сари туро ҳам мегирам. Алло? Лабай. Лабай, ба шумо ки лозим? Алло? Бо йигит Гундузалп гап мезанам. Шояд гап занӣ, аммо аз кӣ будани худат вобаста аст. Ман Сонгул. Нашинохтам. Кӣ гуфтӣ? Мухлиси деринаатон. Ба шумо ҳадияе равон кардан мехоҳам. Сабаби ин алоқамандиро фаҳмида метавонам? Шавҳарамро куштанад. Коллексияи ман албатта хеле зиёд аст, вале бубахши, ҳоло ҳам нашинохтамад. Беҳҷат сарӣ ба хотир овардӣ? Ба хотир овардам. Паронда мурдаашро ба ахлот ҷой партофта будем. Дар ин ҳол барои хонадоршавӣ одами дуруст ёфтан мушкил, албатта. Чӣ кор кунем? Ман ҳам ҳаминро гуфтанӣ будам. Инсонро вақте аз ҳамсараш ҷудо кардан бояд эҳтиёт шуд. Хоинаш ҳаст, дурӯғгӯяш ҳаст, ҷосусаш ҳаст. Ту чиҳо мегӯӣ? Чиҳо мегӯӣ? Ҳамсари пешинат Малика дар боғи Ускудар туро интизор аст. Дар ин хунукӣ бисёр интизораш накун. Алло, алло! Чӣ шуд? Кӣ занг зад? Боз касе аз ҷонаш сер шудааст. Азроил амри нав гирифтааст ба фикрам. Ку исто. Тамом. Корамон тамом. Тамом. Ин зан куҷо рафт? Чӣ донам, дар боғ гуфт тамом. Касе нест. Аҷабо, ин ҳадя дар куҷо бошад? Агар дом бошад чӣ? Дом буданаш бе ин ҳам маълум. Агар нахоҳӣ набиё. Не, агар ту натарсӣ, ман ҳам наметарсам. Ку бубинем? Мебинем. Вай, вай, вай! Ин чӣ ҷасорат! Ду нафар ба чӣ бовар карда омаданд, ҳа? Тайёред? Бо диққат бошед. Хомӯш. Дар дохилаш бомба бошад чӣ? Дар ин ҳолат метаркем ва салом. Туро хароб накунад, маро ҳам намекунад. Ба худо, агар таркат ҳолам хароб мешавад. Ҷасадам пош хӯрда шаклашро вайрон мекунад. Бисмиллаҳ. Инаш пас че? Як дақиқа. Уф. Ин сари кист ин хела? Ин хел разилиро кӣ мекунад, а? Одатан ба монанди мо бар ин девонаҳо мекунанд. Чӣ? Гузор инро, Собит, намехоҳам. Гузор, гузор дар ҷояш. Ин занро мешиносӣ? Не, зан бо телефон Малика гуфта буд, аммо ин бо Малика алоқае надорад. Алло? Зани пешинаатро дидан бароят хуб шуд? Баъд аз марг ба худ чандон эътибор надодааст, ба фикрам. Хеле дигаргун шудааст. Гапро кам кун. Каме баъд сари туро ҳам мегирам. Аҷабо, аз туро ба кӣ равон кунам? Онҳо дар ин ҷоянд. Сари ман ба касе дар кор намешавад. Баргашта ба ҷояш фиристон. Бесоҳиб намонад. Роҳ гардед. Биё, тезтар равем, тезтар, тезтар. Куҷо равонаед? Бо шумо шабнишинии хурдакаке мегузаронем. Силоҳоятонро партоед. Ба ин тараф. Ҳадя маъқул шуд? Собит, ту ин ҳадяро аз даст намегузорӣ, а? Бо Беҳҷат дар кӯҳҳо шинос шуда будем. Дар ҳаётам шахси дӯстдоштатаринам буд, ҳама чизам буд. Ӯро аз ман гирифтӣ. Пас дар кӯҳҳо шинос шуда будем? Бале. Маълум, маълум. Рафтораш мисли ҳайвон буд. Ҳоло маълум шуд, ки ҷои аслиаш куҷо будааст. Маълум, ки сари ҳамсарат ақлатро ба ҷояш наовард. Дар ин ҳол сари туро ҳам мебурам. Ё аввал сари рафиқатро бурам, бо корд ё бо теғ. Аҷабо, чӣ хел бурам? Эй, ман омадам. Зуд бошед, мусиқӣ навозед. Чӣ? Ба Хайрӣ нигоҳ кун, Собит. Ин худаш чӣ гап? Чӣ гап? Мудирам, зуд расида омадам, а? Чӣ хел расидӣ, Хайрӣ? Магар дарҳол биё нагуфтам? Дарҳол ба ҳамин вақт рост меояд, ба ҳамин вақт. Хеле хуб, офарин. Офарин ба ту. Дар дақиқаи охирин гол задӣ, Хайрӣ. Силоҳҳоямонро биёр акнун. Акнун мо бо инҳо чӣ кор мекунем, а, Собит? Мардҳоро кушта ба ягон ҷо мепартоем. Занро бошад ба маконамон мебарем. Дар масъалаи сарбурӣ таҷриба надоштааст, ба ӯ меомӯзем. Бале, фикри хуб. Агар дили ту нашавад, ман илоҷашро меёбам, Собит. Ин ба ман маъқул. Пеш дароед, зудтар, зудтар. Ба куҷо мебаред маро? Ба куҷо? Шумо ҳақ надоред. Ба ҷои сарбурӣ, рогар, рогар. Рафтем, рафтем. Очаҷон, дадам дар бораи ба Эрзурум кӯчидан ҷиддӣ мегӯянд? Ман чӣ донам, духтарам? Ба фикрам ҷиддӣ. Падарат беҳуда гап намезанад. Дирӯз бегоҳ ҳам ба шумо чизе нагуфтанд? Чизе нагуфт. Тамоми шаб уф пуф кард, чун мор мепечид. Хостам пурсам, аммо чизе напурс гуфт. Якум бор сардорам аз роҳаш гашт. Ба худо ҳайрон шудам. Чаро ба Эрзурум рафтанист? Ба худо, ман ба ҳеҷ куҷо намеравам. Нашавад, ман бо апай Рано дар ҳамин ҷо меистам. Ҳамин хел не, апай Рано? Ҷонакам, ин корро ту ҳал намекунӣ, фаҳмидӣ? Ту падару модар дорӣ, ки ин корро онҳо медонанд. Вагарна албатта. Ба худо, дадам ба куҷо раванд, ман ҳам ба ҳамон ҷо. Ба Эрзурум ҳам меравам, ба Австралия ҳам меравам. Дадам куҷо раванд, ман ҳам бо ӯ меравам. Ту хомӯш ист? Ин хел бошад, ту ба куҷое хоҳӣ рафт? Ман ба ҳеҷ куҷо намеравам, фаҳмидӣ? Худаш медонад. Бе ин ҳам тамоми шаб хоб нарафт. Хомӯш бошед, бачаҳо, падаратон мешунавад. Э, дар Эрзурум чӣ кор мекунем, очаҷон? Ҳамаи чизҳоямон дар ин ҷо. Субҳ бахайр ба ҳама. Субҳ бахайр, Наҷиб. Субҳ бахайр, сардорам. Ба шумо ҳам, Малика Нурбону. Хуш омадем, Мемду. Хуш бошед. Сардорам, дирӯз як шӯхӣ кардед, дар фикр мондем. Чӣ шӯхӣ кардам? Ба Эрзурум меравем, гуфтед. Ин шӯхӣ нест. Акнун дар Истанбул коре надорем. Чӣ хел надорем, дада? Мактабамон, рафиқонамон, хонаамон дар ин ҷо. Духтарам, бо падарат чӣ хел гап мезанӣ? Ин хел гап задан ба ту намезебад, Нурбону. Акай Наҷиб, шумо хуб фикр кардед. Наҷиб, меҳнати ин қадар солҳо кардаат, бо чӣ мушкилиҳо ба ин рӯзҳо расидем? Мактаби кӯдакон, дӯстон, рафиқон, ҳама чизамон дар ин ҷо. Дар як рӯз ҳамаро партофта меравӣ? Дар он ҷоам хонаву дар ҳаст, Ҳунер хонум. Гап ҳамин. Ҳама чизро ҷамъ карда меравем. Тамом. Бори дигар дар ин мавзӯъ сухан гуфтан ҳоҷат надорад. Ман ба Эрзурум Эрзурум намеравам, дада. Шумо ба куҷое хоҳед равед? Нурбону, дар ҷоят шин. Қабри Малика магар инҷо набуд? Бале, ҳамин ҷо буд. Пас чаро баъди кандани онҳо инҷо мурдаи бегона баромадааст, а, Собит? Надонам, шояд хато шуда бошад. Чӣ хел хато мешавад, Собит? Аз мурдахона ман гирифтам, ман дидам, ман гӯр кардам. Шумо ҳам агар инҷо набудед? Мудирам, медонед, ман хеле тарсидам. Ҷои тарс нест. Мумкин дар ҷасадхона иваз шуда бошад. Ман чӣ донам, шояд дигар кор шудааст. Хайрӣ, навори Илдирай тайёр аст? Ҳа, тайёр аст, мудирам. Ту фавран онро ба Наҷиб Сардор расон. Фавран. Хуб, мудирам. Мо ҳам ба мурдахона рафта кофтуков мекунем. Рафтем. Рафтем. Духтарам, ту ба утоқат баробад гап мезанӣ. Э, намеравам. Ҳунар апа. Нурбону ҷонакам, ором шав. Э, истода истода фикри ба тори кӯҳ баромадан аз куҷо омад, дада? Нурбону, чӣ гуфтанатро худат фаҳмида истода ё не? Ҷои тори кӯҳ гуфтаат хоки таваллудшудаи падарам. Кӯҳҳо ҳам аз Худо, водиҳо ҳам аз Худо. Зиёд аз ҳад нагузарон. Нурбону, охир мо дар ин ҷо зиндагӣ дорем. Ба мисли ашё барои чӣ ба ин ҷо ба он ҷо равем? Рафиқонам чӣ мешаванд? Дар он ҷо ҳам рафиқ меёбӣ, духтарам. Ягона оилаи макон иваз кардагимон нестем ку. Оча, шумо ба куҷое хоҳед рафтан гиред, ман ба ҳеҷ куҷо намеравам. Мо пода нестем, ки шумо ба куҷое бурдан гиред, мо рафтан гирем. Дадаам корашро натавонист гуфта. Аз дастатон ҳамин кор меояд. Нурбону, духтарам, як дақиқа. Наҷиб, илтимос. Нурбону, духтарам. Нурбону, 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 илтимос, кушо. Нурбону, Нурбону, духтарам, дарро кушо. Нурбону, бубин, ҳамаро зиқ кардӣ. Дарро кушо, охир кушо. Маро танҳо гузоред, равед, касеро намехоҳам. Нурбону, духтарам. Ман ин ҷасадхонаро ҳеҷ нафаҳмидам. Барои чӣ? Ман ҳама вақт маргро воҷиб медонистам. Ҳатто аз як ҷиҳат марг зебост, аз ташвиши дунё халос мешавӣ. Аммо ин ҷо ин хел нест, хеле хунуку дилгир. Таби инсон хира мешавад. Бубахш бародар, гӯш кун. Мо як чизро пурсидан мехоҳем. Аз ин ҷо шахсеро бурда дафн карда будем, аммо ҷасад дар ҷои дафн кардаамон нест. Чӣ хел? Дар он ҷо набуданашро аз куҷо медонед? Саволи хуб. Ташхиси ДНК. ДНК. Як санҷиши ДНК карданамон лозим, албатта бо қарори суд. Ё Худо! Хуб, номашро чӣ гуфтед? Малика Сойлу. Марҳамат, марҳамат, як ҷоя қайдҳоро мебинем. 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 Ман чӣ кор кардам? Худоё. Ин хел намешавад, сардорам. Хашми як лаҳзаи на. Хашми аз ҷой хеста дигар намешинад, Мемду. Кош дастонам мешикасту намезадам. Духтарам, илтимос, кушо. Очаҷон, илтимос, равед аз ин ҷо. Нурбонуҷон, дарро як дақиқа кушо, ман танҳо медароям. Апай Рано, илтимос. Дада, ғам нахӯред. Дада, худатон бо ӯ гап занед. Шумо равед. Бин, духтарам, гузарондӣ. Биё, бас кун акнун. Дарро намекушояд, акай Наҷиб. Апа, бин, дадам омад, дарро кушо. Ҳеҷ заҳмат накашед, бо касе гап намезанам, маро танҳо гузоред. Акаи Усмон, ту дар куҷо мегардӣ, а? Рухсатӣ баромади, инҷо ҳама чиз тагурӯ шуд. Чӣ шуд? Акаҷон, нигоҳ кун, ҷанобон нафареро дафн карданд, аммо хатогие шудааст. Номаш Малика Сойлу будааст. Ин сӯисто ман мебинам. Биё, акаҷон. Ё Худоё! Чӣ шуд? Дар ин ҷо номи Малика Шансой гуфтани ҷасаде ҳам ҳаст. Ба фикрам каме хато шудааст. Шумо масхара мекунед, бародар. Инсон ҷасадро чӣ хел хато мекунад? Бародар, ин хел чизҳо дар ҳаёти шумо як бор шавад, дар мо ҳар моҳ мешавад. Амак, ин узрхоҳии шумо бадтар аз гуноҳ аст. Дигараш дар куҷо дафн карда шудааст, магар дар ин ҷо наменависанд? Бародар, ин ҷо қабристон не ку. Ин ҷо морг. Рафта аз ҳукумат пурсед. Рафтем игит. Инҷо каме дигар монем, дар ҷасадхона ҷои холӣ намемонад. Дуруст гуфтӣ, Собит, айнан ҳамин хел. Хуш бошед. Духтарам, ҷонам, маро бубахш. Як лаҳза худро идора карда натавонистам. Ман ҳам инсонам, метавонам хато кунам охир. Духтарам, ту медонӣ ки ман туро дӯст медорам. Биё ба оғӯш гирамат. Ман узр мехоҳам. Биё кушо дарро оштӣ кунем. То имрӯз аз гуфтаҳоятон набаромадам. Чизе гуфтед кардам. Ҳеҷ гоҳ шуморо шарманда накардам. Медонам, духтарам, шарманда накардӣ. Ба иваз аз сазоям ҳамин? Ҳамин дада? Бубин, баъзан ҳамаамон дар ин зиндагӣ ба ноҳақӣ гирифтор мешавем. Кӯшишҳоямонро намебинанд. Бовар кун, ин ба ҳар як инсон рух медиҳад. Биё, биё баро гап занем. Намебароям дада, илтимос равед. Гап мезадем хуб мешуд, аммо боз худат медонӣ. Рафтем. Ба ӯ ин қадар фишор наорем, каме танҳо монад. Ғамгин нашав, Наҷиб. Охир ту падараш ҳастӣ. Нурбону хатои чоряки ман ба падарам кардаро накардааст. Аммо падарам маро ягон маротиба назадааст. Вале кори кардаи маро бубин. Рафтем. توجه. دروغ. جدیدترین پدیده در سینمای تاجیک. نونتون شکستگی. مردم چی میگویند؟ همش نقص میشد. خوشنو جان، ایش چیز. ҳаминҷо будааст? Бале, ака, аз шӯъбаи мазорҳо фаҳмидем. Ан ин қабр Малика Шенсой. То набинам дилам ором намегирад. Марҳамат канед. Шумо кистед? Шумо кистед? Чӣ кор мекунед? Бубахшед, хола. Қабри духтарамро барои чӣ меканед? Инҷо ҳафтаи гузашта вафот карда буд. Қабри духтарам дар ҳамин ҷо. Накобед. Бубахшед хола, инҷо хатое шудааст. Мо дар инҷо қабри шиносем. Таъзияи моро қабул кунед холаҷон. Ба мо саҳван инҷоро нишон доданд. Безобида кардем. Бубахшед холаҷон. Шумо ҳаматон равед. Намекушоем магар? Ба ин зан чӣ мегӯем? Духтарат инҷо нест мегӯем? Дар қабри дигар буду аз он ҷо бароварда сарашро буридан гӯем? Мон дардашро дучанд накунем собит. Дуруст. Малика чӣ? Вай бе ин ҳам мурда рафт. Чӣ фарқ дорад ки дар куҷо хоб аст? Бе ин ҳам дар зери хок ҷои мақому зебоиву боигарӣ нест собит. Биё рафтем. Хола, такроран таъзияи маро қабул фармоед. Дар паноҳи Худо. Маро барои чӣ ҷеғ задед? Чӣ гап шуд? Рафиқ як лифофа овардааст. Ин барои кист? Наҷиби Йилмаз. Боз як навиштаҷоти дигар ҳам ҳаст барояш. Масъалаи хеле фаврию ҳаётӣ будааст. Худоё, чӣ будааст масъалаи ин қадар муҳим? Кани исто? Сардорам, ман Ҳоқон. Ба шумо лифофае омадааст. Боз навиштаҷоте ҳаст. Масъалаи бисёр муҳим. Барои ҳамин занг мезанам. Аз кӣ омадааст? Намедонам сардорам. Хуб, хуб, мо дарҳол меоем. Чӣ мегӯяд сардорам? Лифофае омадааст. Рафта як бинем. Ҳунар хонум, мо мебароем. Шумо ҳам оҳиста оҳиста омодагиро сар кунед. Ман барои бурдани ашёҳо мошин ҷеғ мезанам. Шумо ҳам оҳиста оҳиста омодагиро сар кунед. Акай Наҷиб дар масъалаи Эрзурум ҷиддӣ мегуфтанд, шӯхӣ набудааст. Не, ӯ аз гапаш намегардад, куши ҳам намегардад. Ман феъли шавҳарамро намедонам магар. Пеш аз ин ҳам ҳамин хел шуда буд. Он вақт бармегардам нагуфта буданд. Ба фикрам масъалаи кор сабаб нест, табаш аз дигар чиз хира аст. Бубахшед дада, аммо ман ба Эрзрум намеравам. Бе ман равед. Нурбону ҳам ҳақ аст. Он ҷойҳо барояш тамоман ношинос. Ҳамаи ёру дӯстонаш дар ин ҷо мемонанд. Барои ӯ ҳам осон нест. Ҳоло аз сари нав дӯст ёфтан хеле мушкил аст. Э, ноз мекунада, хоҳад нахоҳад меравад. Ту хаб кун, ба ҳар ош қатиқ нашав. Алло, суда? Як соат баъд дар ҷои ҳамешагӣ во мехӯрем. Майлаш? Ҳеҷ гап нест, баъд аз наздик гап мезанем. Хуш омадед. Хуш бошед. Наҷиб сардор омад. Хуш омадед, сардорам. Хуш омадед. Хуш бош, оқон. Ана ҳамон лифофа. Ох, худоё, инаш чӣ бошад? Салом, Наҷиб сардор. Лифофаро гирифтед? Бале, аз дарунаш танҳо як сиди баромад. Кане бубинем, дар дарунаш чист. Марҳамат. Нурбону, бубин, ба ту хӯрок овардам. Каме хӯрок хӯр, духтарам. Монед, ӯро маҷбур накунед. Хӯрокро инҷо мегузорем. Хӯрокатро инҷо мегузорам. Худоҷони меҳрубон, ин чиз ба сарамон омад. Ту бузургӣ, ё Раб. Рафтем. Рафтем, Ҳунера. Нигоҳ кун, Нурбону, хӯрокат дар инҷо. Аввал дар Долабдара. Ин шахс қотили Исмоил аст. Албатта бо фармони Пикас. Ба онҳо пулро додам. Якчанд силоҳи сохта ёфтам. Пешакӣ бо хабарнигорон гапзанон карда будем. Вақти парондан ба навор мегирифтанд. Ин сидиро кӣ фиристонд? Ҳамаи пулро додам. Силоҳҳо намедонам аз кӣ буданд. Намедонам, ҷаноби додситон. Пулро ба онҳо додам. Дар назди Пикас як адвокату ду муфаттиши вазорат буд. Шунидед, ҷаноби додситон? Филми асосӣ акнун сар мешавад. Дар назди Пикас як адвокат ва ду муфаттиши вазорат буданд. Аввал сардори амнияти масъулони бехатарии ӯро ба дом меафтонданд. Адвокат бояд шахсеро аз тиреза мепартофт. Ана, эътироф кард беномус. Обое, ин сидиро касе фиристонда бошад, худо аз ӯ розӣ шавад. Пикас паси парда меистодааст, сардорам. Дом буданаш маълум буд. Паси парда Пикас будааст, сардорам. Бе ин ҳам маълум буд. Муборак шавад, сардорам. Инро ба ту кӣ гуфт? Ба наздикӣ ба вазифаатон бармегардед. Ту инро далел мешуморӣ? Хуш омадед, саркомиссар. Ҳамин ҷост, дар дохил. Мемду. Сардорам, чӣ шуд? Далел пайдо шуд, чаро табатон хира? Ин далел малел нест. Охир ӯ қоил шуд. Муфаттишон ки омаданд, адвокат аз тиреза мепартояд, гуфт. Чӣ хел далел нест? Ҳақон, сафсата нагӯ. Ягон касро ин қадар занӣ, суиқасди Ленинро ҳам ба гардан мегирад. Ба ӯ шиканҷа карданд, заданд. Кӣ равон кардааст, маълум нест. Агар гуфтаҳояш дуруст барояд чӣ? Ҷаноби додситон, гуфтаҳояш дуруст ҳам бошад, исбот кардан мушкил. Аз ин ягон натиҷае ба даст нахоҳад омад, ҷаноби додситон. Ман ба шумо чизе номӯхтаам, агар Мемду. Мо бо шиканҷа кардан айбдор шудем. Боз ба умеди гуфтаҳои шахси шиканҷа дида шавем. Ин кас чизе ки гӯяд, чӣ коре ки накунад, судья ин шахс гунаҳгор гӯяд ҳам, ӯ бегуноҳ аст. Барои ман ҳам ҳамин хел. Аммо сардорам, ин номардҳо шуморо аз мо ҷудо карданианд. Касе ӯро зада бошад, дастонаш дардро набинад. Ман тамоми умрам бо қонуншиканҳо зид будам. Бо ҷадвали каҷ хати рост кашида намешавад, гуфтам. Кори хато дар ҳама ҳолат кори хатост. Фоида орад ҳуқуқ, гуфтаву фоида наорад ин далел мегуфтагӣ одам нестам ман. Далел далел аст, сардорам. Чаро ин хел мегӯед? Чаро ҷиддӣ намегиред? Нигоҳ кун, оқон, ин суханони ҷиддӣ нест. Сардорам, бубахшед. Мо барои дӯст доштанамон мегӯем. Дигар нияте надорем. Маро бубахш, Мемду, аммо агар ин хел бошад, ту дӯстдориро ҳам намедонӣ. Наҷиб сардор, як дақиқа. Марҳамат. Шумо ҳақед. Ин сиди далел шуда наметавонад. Аммо ноумед шудан ҳам лозим нест. Дом будани ин ба ҳамаи мо маълум аст. Албатта мефаҳмам. Ин тавр бошад, шумо чаро моро дар нимароҳ мемонед? Илтимос, ҷаноби додситон, аз барои Худо ман шуморо дар нимароҳ намондаам. Як сол мешавад якҷояем. Надидам. Ин қадар кор кардем, сар дар курсӣ кор кардем. Баъд чӣ шуд? Дар курсӣ будаҳо сарамонро гирифтанд. Боз дар фурсати аввалин. Наҷиб корманди беҳтарини амният буд, пушту паноҳи давлат буд. Чӣ шуд? Аз шумо мепурсам, ҷаноби додситон, чӣ шуд? Ҳама гапҳоятон ҳақ аст. Ин вазъият ба ҳамаамон дахл дорад. Ин ҷавоби он ки то имрӯз кори ҳалол кардем, мо бояд аз рӯи қонун амал карда монеаҳоро паси сар кунем. Шахси ошиқи курсӣ буда барои маро ба даҳони аждаҳо партофтан фурсат мепоидааст. Аламоварашан амин. Аз шонаам ханҷар хӯрдам, ҷаноби додситон, аз пуштам. Маро ин маҳв мекунад, маро ин тамом мекунад. Худоё, Рано, ӯ ҳоло ҳам нагирифтааст хӯрокро. Духтарам? Истед. Нурбону, дарро кушо, бас акнун. Нурбону. Нурбону? Нурбону? Нурбону! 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 Нурбону, духтарам, куҷоӣ? Кай баромадааст аз утоқ? Кай? Нурбону, ту дар куҷоӣ? Духтарам, қаҳрамро набиёр. Дар куҷоӣ? Ӯ дар ҳеҷ куҷо нест, рафтааст. Ба куҷо меравад, Рано? Сафсата нагӯй. Рафтааст, нест. Ба сарамон омадаро бин, ба куҷо меравад ин духтар? Боварам намеояд. Дадаам то ин дам овозашро баланд накарда буд. Ногаҳон маро зад. Наҷибамакро ҳам дардаш бисёр. Ин хел чизҳо мешаванд. Чаро ин қадар масъаларо калон кардӣ? Э, ба Эрзурум меравем, суда. Шӯхӣ аст магар? Дар ҳама кор хайре ҳаст, хавотир нашав. Онҳо раванд, рафтан гиранд, ман намеравам. Сафсата нагӯ, Нурбону. Нарафта чӣ кор мекунӣ? Онҳо оилаат ҳастанд охир. Э, медонам. Ту дугонаи наздиктаринам нестӣ магар? Ҳастам. Ин хел бошад, чаро маро дастгирӣ намекунӣ? Мекунаму чӣ хел? Хайр, ин бегоҳ ба хонаи мо омадӣ, баъд? Намедонам, э. Меёбам ягон ҷо охир. Беҳтарин филм то исто исто. Духтароро бин. Духтаро, салом. Инҷо танҳо чӣ кор мекунед? Биёед бо мо меравем. Э, гум шав аз инҷо, э! Рафтем, ин духтарро девона буданд. Нафаҳмидам. Ман ҳам нафаҳмидам. Боз ҳам наравед, мегӯям. Камбудиҳо ҷой дошта бошанд. Ба ҳар ҳол давлат давлати мост. Инаш дуруст, аммо давлат фурсат надиҳад, ба зӯр вазифа иҷро карда намешавад. Барои ҳамин пагоҳ ба зодгоҳам бармегардам. Акнун даъворо шумо мебаред. Ман набошам, Мемду ҳаст. Мемду набошад, Ниёзӣ аст. Ҳамааш шербачаҳои ман. Монед, сардорам. Ҳамаамон ҷамъ шавем, ҳам нохунатон намебароем. Ихе нагӯед. Ҳамаамон як хелем охир. Рафтем. Сардорам. Шумо дар ин ҷо чӣ кор мекунед? Ба вазифа баргаштанатонро шунида барои табрик кардан омадем. Хато фаҳмидед. Сардорам, як дақиқа. Як дақиқа. Чаро шумо ба вазифа барнагаштед? Чӣ шуд? Ё барои ман ягон хубӣ фикр кардӣ? Не, не, албатта. Ту бегона нестӣ. Як шахси бо ақл як сидӣ равон кардааст. Шахси гирифтори шиканҷа ба ман туҳмат карданашро эътироф кардааст. Ин бисёр хуб аст. Чиаш хуб, йигит? Имрӯз якумин бор духтарамро, ки аз ҷонам зиёдтар дӯсташ медорам, шаллоқ задам. Аз дарунам пораи канда шуд, йигит. Мефаҳмам, сардорам. Чӣ кор кунем, ки дар ҳаёт ин гуна ҳолатҳо мешаванд? Танҳо як шаллоқ. Аммо дар берун золимоне ҳастанд, ки одамонро дуздида шиканҷа мекунанд, ба таври хостаашон баста мезананд. Боз инҳо бинои кӯранд, хаёл мекунанд, ки хубӣ карданд. Хубиро ҳар кас ҳар хел мефаҳмад, сардорам. Баъзеҳо мактаб, дигарашон масҷид месозанд. Сеюмӣ бошад шиканҷа. Ту маро дӯст медорӣ? Албатта, сардорам, албатта дӯст медорам. Аз ин пас аз шахсони маро дӯст дошта як хоҳиш дорам. Ту ҳам бидон, Чӣ хоҳӣ, сардорам? Баъзеҳо хеста бо нияти хубӣ гуноҳ мекунанд. Баъд аз ин гуноҳҳо аз шонаам теғ мезананд, йигит. Ман дардашро мекашаму касе парво надорад. Барои ҳамин танҳо як хоҳиш дорам. Касе ки маро дӯст медорад, ба ман хубӣ накунад. Мемду, як дақиқа. Гӯш мекунам, ҷаноби додситон. Наҷиб намехоҳад, аммо мо ин корро набояд ин тавр монем. Он атакатро ҳам пурсуҷӯ кун, ки буданашро фаҳм. Итоат, ҷаноби додситон. Лабай, занак. Наҷиб, Нурбону нест. Чӣ хел нест? Намедонам, пинҳонӣ баромада рафтааст. Телефонаш ҳам ҷавоб намедиҳад. Хуб, ман дарҳол меоям. Таги мизҳоро дидед? Дидан, ҷаноб. Ҳоҷатхонаву ҳаммомро чӣ? Лозим шавад ба даруни қубурҳо нигоҳ кунед. Ҳозирол, ту назорат кун. Ҳуҷҷатҳои инҳоро ҳам гиред, санҷед. Ҷаноб, ором шавед. Чӣ хел ором шавам? Аз ҷои хоби ту ҷасад набаромадааст. Одамҳоро ба китобхона бубар. Ҷаноб, хабари хуш дорам. Бигӯ. Эҳтиёҷи калонтаринам ин аст. Марҳамат. Хонаи анкабут. Ин чист? Ҳеҷ чизро нафаҳмидам. Маркази Икате, мағоки йигит. Сину солам 25, ранги чашмам чӣ хел буд? Қаҳваранги беранг, кабуди сабзтоб. Шабҳо бошад ало мешавад. Тамоман ранги дигар мегирад. Шуғлам лижаронӣ, теннис, театр. Ба хайр аст, Хайрӣ? Кори илмӣ мекунӣ магар? Бале, вай, мудирам, ҳисоботи разведкаро медидам. Ногаҳон ин тиреза кушода шуду пӯшида натавонистам. Ҳамин хел корҳо, мудирам. Яъне лижарониро медонӣ? Дар куҷо омӯхтӣ? Дар кӯҳҳои Швейтсария? Не. На, на, дар наздики боғи кӯдакон аст. Дар он ҷо омӯхтааст. Хайрӣ, Хайрӣ, гӯш кун, мағзи набудаатро пош медиҳам. Хайрӣ, ақли набудаатро гум мекунам. Сангул куҷост? Дар дарун аст, дар дарун, мудирам. Хуб. Хуб. Дар набудани мо хонум ягон беақлие накарданд? Каме доду фиғон кард, аммо ҳал кардам. Ман дар ҳаётам ин доду фиғони занҳоро ҳеҷ нафаҳмидам. То имрӯз чӣ фоидае карда бошам? Гӯш кун, ҳозир ба мо ҳамаи маълумотҳои медонистатро равшану возеҳ мефаҳмонӣ. Ба занҳо шиканҷа кардан оини мо нест. Ҳамин тавр нест, Собит? Ба худо ки ман ин хел оин надорам. Акаи Собит, аз ин пас ҳам оину мароми мову ту якест, Собит, якест. Чӣ қадар меҷустем, ниҳоят ёфтем ҷояшонро. Ҳамин шаб, худи ҳамин шаб корашонро тамом кунед. Хеле зиёданд, бисёрашон ҷанговарони таълим гирифта, аммо мо бисёртарем. Чӣ шуд? Чӣ шуд тарсидӣ? Нигоҳ кун, Пикас, ҳама вақт наздам бо ин хел нақшаҳо меоӣ. Ин сафар каллаи йигитро мехоҳам, каллаи йигитро. Сарашро ба шумо дар лаълии тиллоӣ меорам, хавотир нашавед, ҳатто имрӯз тайёрем. Нигоҳ кунед. Дар поён лашкари хурди таълим гирифта истодааст. Ҳамаашон аз ширкатҳои бехатариамон ҷудо шудаанд. Ин сафар йигит фурсате надорад. Хеле хуб, хеле хуб. Ба фикрам, барои шабнишинӣ кардан тайёрӣ дидан лозим. Хуб, як чизро пурсам. Аз дирӯз боз аз Сунгул хабаре нест. Ӯ ҳам ба дасти йигит афтода бошад. Ин хел бошад хеле бад. Нақшаи автобуссӯзониямон барбод меравад. Не, намеравад. Ман таъкиб мекунам. Бесим гуфтани аблаҳро ёфтам, ба ӯ одам фиристодам, дастури лозимаро додам. Имшаб иҷро мекунам. Хеле хуб. Ягон хабаре ҳаст, Нунду? Не, сардорам. Ба дидбонгоҳҳо як-як супориш додам, ҳанӯз хабаре нест. Агар хабаре шунавӣ, ба ман занг бизан, хуб? Хуб, сардорам. Аз ҳар чанд бор занг задам, намебардорад. Наҷиб, нишаста хабар интизор мешавем. Чӣ кор кунам, занак? Чӣ хел надидед? Охир чӣ хел надидед? Чӣ хел нашунидед аз хона баромаданашро? Не, ман ба шумо ҳайрон мешавам. Ман ба шумо ҳайрон мешавам. Ӯ ягон дугонаи наздик надорад? Ҳаст, Суда, дугонаи наздикаш. Занг задам, ӯ ҳам даст норас аст. Албатта нишониаш ҳам нест. Ман хонаашонро медонам. Як бор бо опам рафта будем. Башем, биё дарҳол меравем. Зана, калиди мошин. Калиди мошин мегуфтам, акнун мошин надорем ку. Худоё, акай Наҷиб, мошини маро гиред, марҳамат. Ташаккур, ано. Биё рафтем. Рафтем, рафтем, рафтем. Наҷиб, Наҷиб, духтарамонро ёб. Хуб, хуб. Метарсам ба ӯ ҳодисае рух надиҳад. Хуб, занак, иншоаллоҳ меёбам. Дарун даро, дар хунукӣ интизор нашав. Биё, писарам. Соат чанд шуд? Ҳаво торик шуд. Ҳоло ҳам дар кӯчаем. Биё меравем. Ба куҷо? Ба хонаи мо. Намешавад, дадам маро он ҷо меёбад. Ин хел бошад чӣ кор мекунӣ? Дар кӯча мемонӣ. Ба ман фишор наёр, намедонам охир. Рафтем хонаи мо. Гуфтам ку намеравам. Чаро намеравӣ? Бисёр хато кардам ки аз ту ёрӣ пурсидам. Чӣ шуд, Нурбону? Барои дар кӯча монданат иҷозат надодам, гуфта хашмгин шудӣ? Илтимос, ҳодисае рух надода биё ба хона меравем. Ту рав, ман намеравам. Худат медонӣ. Иншолло пушаймон мешавӣ. Рав акнун, маро танҳо гузор. Ташкилот моро таъқиб мекунад. Имрӯз аз идораи болоӣ вазифадорӣ омад. Агар ин амалиётро хуб анҷом диҳем, аз номи тамоми халқи курд қадами муҳиме мешавад. Фаҳмидӣ? Фаҳмидам. Ҳоло нақшаамон чист, ака? Автобуси давлатиро месӯзонем. Ман сари роҳашро мегирам. Якум ҳамларо ман мекунам, баъд ту. Мусофирон чӣ? Инаш кори мо не. Наҷот ёфтааш наҷот меёбад, дигараш бошад бо автобус хокистар мешавад. Ҳам интиқоми бародарамро мегирам, ҳам аз номи ташкилот, аз номи Курдистони озод як амалиёт мешавад. Макон маълум аст? Каткой, дар ҷои серодамтарин, дар байни роҳ. Ҳаминҷо писарам? Ҳа, дада. Марҳамат. Ман Наҷиб Илмаз. Дар хотир дошта бошед, падари дугонаи Суда, Нурбоноам. А, дар хотир ҳаст. Ба хайр аст, ҷаноби Наҷиб? Бо Нурбону имрӯз гапамон дар хона каме гурехт. Аз ман қаҳр кард. Ба хона наомадааст. Бо телефонашам ҷавоб намедиҳад. Гуфтам мумкин бо Суда бошад. Ба худо, Суда ҳам наомадааст. Занг задам, дар роҳ будааст. Ба ман чизе нагуфт. Мефаҳмам. Бубахшед, нороҳат кардам. Оҳ, ана Суда ҳам омад. Амаки Наҷиб? Салом, Суда. Ман барои пурсидани Нурбону омада будам. Духтарам, ҳамроҳ будед? Ҷаноби Наҷиб хавотир шудааст. Вай, имрӯз ҳамроҳ будему. Ҳоло куҷост? Ҳоло дар Каткой буд, дар соҳил. Ба хона даъват кардам, наомад. Ҷанҷол кардем камтар. Маро ба он ҷо мебарӣ? Албатта мебарад. Рав, духтарам. Ташаккур. Биё рафтем. Инҷо чӣ кор мекунед? Дар наздатон чист? Ин ба ту дахл надорад. Дар бораи автобус чизе мегуфтед? Рав аз инҷо. Кори ту чӣ? Чӣ коре ки хоҳем мекунем? Писарам, ҷонам, истед, боз ягон девонагӣ накунед. Одамонро ба якдигар ҷанг наандозед. Ту кордор нашав. Ҳама вақт ҳамин хел поймол шавем? Бемиллату беҷою беватан зиндагӣ кунем? Биё рафтем. Писарам, нарав. Илтиҷо мекунам, нарав. Писарам, нарав. Писарам, нарав. Ба ҳеҷ куҷо намеравӣ. Намемонам. Ширамро ҳалол намекунам. Накунӣ, накун. 10 кило шир хӯрондаӣ. Онро ҳам бармегардонам, хавотир нашав. Ба сари мо чизе омада бошад, барои ту бар ин тарсончакҳо омадааст. Деҳаҳоямонро вайрон карданд, хонаҳоямонро вайрон карданд. Нарав, писарам. Э, безор кардӣ ку. Нарав. Биё меравем. Ҳоло халқ ҷамъ мешавад. Писарам. Ҳамин тараф? Бале, ба ин тараф. Дар ин ҷо пинҳон карда будам, бесим набинад гуфта. Наҷиб Йилмаз, ана ин. Ба хонаатон рав гуфтам, гӯш накард. Ба хонаи мо равем гуфтам, инро ҳам қабул накард. Маро бубахшед, амаки Наҷиб. Кош ки аз аввал хабар медодам. Ҳеҷ гап не, духтарам. Наҷиб Илмаз. Акаи Наҷиб, манам Зоҳида, модари Бесим. Ба хотир овардед? Албатта ба ёд овардам. Чӣ шуд, Зоҳида хонум? Бесим кӯр шавад, боз чӣ коре карда истодааст? Бо рафиқонаш ҷамъ шуда рафтанд. Ба касе зарар нарасонад гуфта метарсам. Чӣ кор карданашон медонӣ? Дар дасташон шишаҳо буданд, автобус мегуфтанду. Хуб, ман ҳамоно аз пасаш мешавам. Ту хавотир нашав. Барои занг заданат ташаккур, Зоҳида хонум. Ташаккур. Ҳоло нарасидем? Ана дар он ҷо будем, амаки Наҷиб. Чӣ шуд, дада? Напурс, писарам, ҳеҷ напурс. Биё. Куҷо равам? Хеле дер шуд. Дар хона ҳам хавотир шуданд. Рафтем. Хуб, Мемду, ту бо Бесим сару кор бигир. Ташкилотро як бинед, тезтар бошед. Ба фикрам, автобусро оташ заданӣ аст. Бале, бале, ман ҳам Нурбонуро мекобам. Мебинам, ана бо Суда ӯро кофта истодаем. Хуб, то дидан. Нест, рафтааст. Аниқ дар ин ҷо буд? Бале, қариб як соат пеш дар ин ҷо будем. Ӯ куҷо шуде, духтарам? Дар хотир дорам, дар хотир дорам, ки шавҳарат ҳам ба мисли ту дар ин курсӣ нишаста буд. Ӯ ҳам аввал гап намезанам гуфта буд. Баъди андаке рафиқ шудем. Албатта, баъди лату кӯби якчанд соата. Ман шуморо дӯст доштам, гуфт. Ҳама чизро нақл мекунам, дар ҳаёт дигар хиёнат намекунам, гуфта буд. Аммо умраш вафо накард. Ногоҳ дидем, ки хуншор шуда дар замин хобидааст. Нобакорон, ҷавобашро медиҳед. Аммо ин хел гапзанӣ мо дӯст шуда наметавонем. Не, не, ман ин хонумро бисёр дӯст доштам. Ҳоло, Сонгул хонум, хонум гуфтам, фаҳмидӣ? Дар дохили тамоми ин корҳо шахси миёнаро буданатро медонем. Ба ту чунин тавсия медиҳам: тамоми донистатро ба мо якояк нақл кун, вагарна бо ту ҳам рафиқ мешавем. Бо мо рафиқшудагон умри зиёд намебинанд. Бояд хотиррасон кунам. Ман ҳам медонам, ки дар давлат бе инқилоб ҳеҷ чиз ба даст намеояд. Ман ҳам боварӣ дорам, ки ин хел гап занӣ, аз ин ҷо солим намебароӣ. Қиссаҳои инқилобатро мон. Марксистҳои кӯҳна ҳоло долларист шудаанд, хабар надорӣ? 30 сол шуд, ки падарони инқилобгароят дар ин давлат хунрезӣ мекунанд. Инқилоби шумо ба ин халқ лозим нест, мефаҳмӣ? Маро фаҳмидӣ? Ҳоло гапро дароз накарда ба сари сӯи қасди Маҳмуд Турк биё, зудтар. Дар асл кӣ будану чӣ вазифа доштанамро омӯхтед, аммо ман танҳо як шахси миёнаравам. Барои ҳамин ҳама ҷавобҳоро аз ман интизор нашавед. Аз ту интизор нашавем, пас аз кӣ интизор шавем? Ҷавоби ин савол дар даруни ташкилоти бо номи барвақтнишинӣ дар Туркия аст. Ин боз чӣ гуна ташкилот аст? Ба мисли хӯшаҳои ангур, ба шакли ҳалқаҳои дарун ба дарун. Масалан, ман танҳо Пикасро медонам. Вазифаи сӯиқасди Маҳмуд Туркро ба гурӯҳи мо ӯ дод. Боз сӯиқасди Маҳмуд Турк? Шумо чӣ мақсад доштед? Сӯиқасди Маҳмуд Турк агар анҷом меёфт, аз Диёрбоқир то Мардин ҷанозае, ки миллионҳо иштирок мекарданд, минтақаи ҷанубу шарқе, ки солҳо дар ҳасрати озодиаш будем, пурхун мешуд. Дар як вақт дигар лидерони сиёсии миллӣ ба қатл расонида шуда, аз Ёзгат то Чанакале туркҳо ба курдҳо ҳуҷум мекунанду ҷанги дохилӣ сар мезанад. Ҳамин тавр хуну ашк рехта мешавад. Воқеаҳои калони таърихӣ танҳо бо хуну ашк мешаванд. Ин қоидаи асосии инқилоб аст. Маҳмуд Турк барои бародарии абадии халқҳои курду турк як қаҳрамони инқилоб мешавад. Ҳатто ҳайкалашро мегузоштанд. Даматро гир! Э, ту дар бораи кадом бародарӣ гап мезанӣ, ҳа? Кадом бародарӣ? Тамоми дардатон ҳукуматро сарнагун карда, шӯриш бардошта, дар байн бесару сомониҳо ташкил дода, барои сардоронатон фурсату имконияти қочоқи маводи мухаддиру нафт фароҳам овардан аст. Ҳамин тавр, не? Ҳамчун як инқилобчии курд ман ба ин ҳукумати кӯҳнафикр зидам. Барои рафтани кӯҳнафикрон бо тамоми навфикрони дарунаю беруна ҳамкорӣ кардан ба ақидаҳои инқилобии мо зид нест. Аммо кадом инқилоб? Нақшаҳои ҳаракати инқилобро бин. Ҳавопайморо афтондан, пешвоёни сиёсии курду туркро куштан, ана баъд турку курдро ба якдигар ҷанг андохтан. Бо нақшаи қафас шиаҳоро бо сунниҳову сунниҳоро бо шиаҳо ҷанг андохта инқилоби олиҷаноб ташкил мекунед. Ҳамин хел, не? Ман бо қафас алоқае надорам. Чаро дурӯғ мегӯӣ, Сонгул? Ба ҳама разолат даст мезанӣ, баъд алоқае надорам мегӯӣ. Ин хел намешавад, Сонгул. Мешавад. Модоме ки ба шумо шаҳиди роҳи инқилоб лозим, ту аз Маҳмуди Турк дида лоиқтарӣ. Ин хел бошад, занҳо, ба пеш мегӯем, ба пеш! Аҳсан ба шумо, офарин, ҷаноби Собит. Шумо дар ҳақиқат ҷавонмард будаед. Ташаккур, ҷаноби Игит. Шумо ҳам дар ҳақиқат девона будаед. Истед, истед, накунед, накунед, напаронед, напаронед, илтиҷо мекунам. Барои чӣ бошад маззаи танури сипоҳиро дигар дар ҳеҷ куҷо намеёбам. Ба ин гӯшт бингар монанди алаф. Гӯштро ба болои бангал мегузорӣ. Ин хел тоб медиҳӣ, ҳама ҷоро бӯи гӯшти пухта мегирад. Ана ин аст маззаи кабоб. Нӯши ҷон, сардорам. Ку даҳонатро кушо. Қаймоқ ҳам мехоҳӣ? Албатта. Гир, инҷо ҳаст. Имшаб корамон мушкил. Ба икате ҳамла мекунем, калла мебурем. Нурбону, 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 духтарам. Чӣ гапе? Бубахшед, ба дигар кас монанд кардам. Тавба кардаме. Дадам? Эҳ, маро мекобанд. Ҳоло мебинӣ, суда. Аз ин ҷо рафтанам дар кор. Ана автобус. Сар мекунем. Фаҳмо. Нурбону куҷо рафта бошад, амаки Наҷиб? Намедонам. Ин чӣ коре кардаад Нурбону? Ту тими мо гуфта мешинӣ. Дидӣ чӣ хел се тӯб задем? Ака, ин одам бозингаронро идора карда наметавонад. Ман намефаҳмам. Чиро нафаҳмидӣ? Бозингари корношоям бозӣ карда натавонад, чӣ хел ӯро мефурӯшанд? Фурӯхта ки натавонистанд, маҷбур аст бозӣ кунад. Чӣ хеле ки бошад, се Зудтар аз ин ҷо мерафтем. Ба террористон ёрӣ расондӣ. Туҳмат. Бо хиёнати ватан туро айбдор медонем. Ҷазоятро муайян кардем. Эъдом. Истед, истед, илтиҷо мекунам, истед. Сухани охиринат. Маро накушед, илтимос, истед. Илтиҷо мекунам, қурбонатон шавам, истед, накушед. Раҳм кунед, раҳм кунед, илтиҷо мекунам, илтиҷо мекунам. Раҳм кунед. Накушед маро, накушед. Инҳо киҳоянд, ака? Пикас, моро иҳота мекунанд. Мудирам Игит, акаи Собир. Мудирам, мудирам, Пикас ба мо ҳуҷум мекунад. Онҳо хеле зиёданд. Ҳама силоҳ гирад, зудтар. Ман бо 2 нафар аз тарафи пеш мегузарам. Чӣ хел ёфтанд? Чӣ хел ёфтанд? Ҳоло вақти савол аст магар? Зудтар, андаке баъд медароянд. Оҳ, ба ин ҷо меояд. Бесим, ҳардуятон аз мошина фароед. Суда, Алперенро нигоҳ кун. Майлаш, амаки Наҷиб. Ё худоё, дадам ба ин тараф меояд. Э, ронанда, куҷо шудӣ? Тоқатам тоқ шуд, меравем ё не? Э, дар ҳамин хунукӣ мешинем. Соат чанд шуд, дер мемонем, рафтан дар кор. Автобус кай ба роҳ мебарояд? Дадам ба куҷо меравад? Намедонам. На худ ин қадар дер кунем. Ман ба ин ронандаҳо ҳайрон. Боз киро нигоҳ мекунам? Ман аз куҷо дорам? Доим инҳо ҳамин хел мекунанд. Э, худоё, тавба. Нурбону! Оташзан! Шумо онҷо истед! Ҳарду! Дада! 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 Нурбону! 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 Мегурезем, зуд бош! Ақиб рав! Дада, месӯзам, дадаҷон! Нурбону, духтарам! Маро! Ақиб рав! Бароред маро, дада! Дада! Ақиб рав! Ёридиед, дада! Ақиб рав гуфтам! Фурсат фаро расид. Ишқи Суман ва Меҳроб ошкор мешавад. Рӯзгори пурмоҷарои як ҷавони деҳотӣ, тапиши қалб, ранҷи модар, интизорат мешам, ҷудоӣ ва дидор, баҳори ишқ ва хазони андӯҳ. Арзандатарин роҳ дар филми Меҳроб. Рӯзҳои наздик Ҳамсадо пешниҳод мекунад. Ба таваҷҷӯҳи мухлисони силсилафилмҳои студияи Ҳамсадо, ҳомиён Меҳвари ҳақиқат ва Мисли Юсуф, аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем, ки аз фурӯшгоҳҳо дискҳои галограммадорро харидорӣ намоед. Галограмма ҳам дар болопӯш ва ҳам дар рӯи диск насб карда шудааст. Дискҳое ки галограмма надоранд, сифати паст дошта, қалбакӣ мебошанд ва аз рӯи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ғайриқонунӣ ҳисобида мешавад. Хариди дискҳои галограммадор барои беҳбудии кори мо ва дар сари вақт дастрас кардани шумо мусоидат мекунад. Аз шумо студияи Ҳамсадо эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки агар шумо фурӯши дискҳои қалбакӣ, яъне бегалограммаро дидед, бетарафиро ихтиёр накарда ба ташкилотҳо ё кумитаҳои дахлдор муроҷиат намоед.